салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва заминаи фурӯшӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестин, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сум аст. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, дукомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 140,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак замини беҳтарини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, чортути боло, 2 сотиқ замин нархаш бошад. 150,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. замин дар ҷои беҳтарин қарор дорад. боз дар ҳамин шахс, ҳамин бародармон ду замини дигарам фурӯшӣ доранд. яке 3 сотиқ мебошад, яке 4 сотиқ. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби заминҳо маълумоти зиёдро дастрас намоед. инак замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар колхози Россия, 6 сотиқ замин нархаш бошад. 180,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. гирди замин маҳкам карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби замин маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар бохтару Қурғонтепа, кӯчаи Галагола, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 158,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар бохтару Қурғонтепа, рӯбарӯи беморхонаи хун, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 275,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар ваҳдат, кӯчаи Ватан, дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 165,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, кӯчаи Тимурмалик, дар пушти мактаби Аҳмади Дониш, дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 165,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар ваҳдат, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат нархаш бошад. 160,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.